таъмини бехатарии молу маҳсулот ва хизматрасониҳо ба сифату бехатарии ҳаёти инсон ва дар маҷмӯъ ҷомеа таъсири бевосита дошта яке аз омилҳои асосии рушди босуботи иқтисодиёти мамлакат маҳсуб меёбад. вақте молу маҳсулот ва хизматрасониҳо ба мизоҷон бехатар пешниҳод мегардад, ҳуқуқҳои истеъмолкунандагон низ нақз намешавад. рафту ҳуқуқи истеъмолкунанда дар ягон маврид поймол шуд. масъалаи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагонро қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон таъмин менамояд. дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла дар шаҳри Душанбе ҳамасола 15 март ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон таҷлил мегардад. бахшида ба ин рӯз баҳри баланд бардоштани маърифати истеъмолкунандагон аз ҷониби намояндагони сохторҳои соҳавӣ, чорабиниҳои гуногуни маърифатию ҳуқуқӣ аз қабили семинару машварат ва вохӯрӣ бо истеъмолкунандагон гузаронида мешавад. чунин як вохӯрӣ дар бозори Меҳргон доир гардид. Кормандони шӯъбаи хадамоти зиддии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва раёсати кумитаи бехатарии озуқаворӣ дар шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурии Тоҷикистон зимни вохӯрӣ бо тоҷирон, муқаррароти қонунгузорӣ ва паҳлӯҳои гуногуни ҳуқуқии ҳифзи манфиатҳои истеъмолкунандагонро хотиррасон намуданд. гуфта шуд ки ҳар нафари мо дар навбати худ истеъмолкунанда ҳастем. тоҷироне ки молу маҳсулотро ба таври яклухт харидорӣ карда чакана мефурӯшанд ва ё харидоре ки ҳар маҳсулотро мувофиқ ба талаботи рӯзгораш дар ҳаҷму андозаҳои гуногун харид мекунад, дар умум истеъмолкунанда мебошад. истеъмолкунанда ба гирифтани чиптаи хазинадорӣ, донистани таркиби маҳсулот, муҳлати истифодабарии он, санаи истеҳсол ва ширкати истеҳсолкунанда ҳуқуқи комил дорад. фурӯшанда дар навбати худ вазифадор аст ки ҳангоми пешниҳоди молу маҳсулот талаботи қонунгузориро таъмин намояд. шумоҳо ҳамчун фурӯшанда ӯҳдадор ҳастед ки ба истеъмолкунанда моли фурӯхташавандаро дар ҳолати мутобиқ набудан ба сифати ки дар борҷомаи он нишон дода шудааст, иваз ё маблағи хариди онро ҳатман баргардонед дар сурати муроҷиат намудани истеъмолкунанда. дар сурате ки ҳуҷҷати тасдиқкунандаи харидро надошта бошад истеъмолкунанда, дар ин ҳолат ҳам барои қонеъ нагардонидани талаботи истеъмолкунанда асос шуда наметавонад, чунки дар аксари ҳолатҳо худи шумо фурӯшандагон ҳангоми харид ба ӯ чиптаи хазинадориро намедиҳед. ин ҳам як намуд ҳуқуқҳои истеъмолкунандагонро поймол кардан ҳисоб меёбад, чунки дар моддаи 8 прими қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи истеъмолкунандагон истеъмолкунанда ҳуқуқ дорад барои талаб намудани чеки хазинадорӣ. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ҳуқуқҳои ҳар истеъмолкунандаро ҳимоя менамояд. афзун ба ин, барои ҳифзу ҳимояи ҳуқуқҳои истеъмолкунандагон як қатор санадҳои меъёриву ҳуқуқӣ низ қабул карда шудааст. кормандони хадамоти зиддии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе дар бозори Меҳргон бо тоҷирону соҳибкорон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида, вобаста ба ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандаҳо варақаҳои иттилоотӣ тақдим намуданд. насби нархномаи маҳсулоти фурӯхташаванда тибқи қонунгузории савдо ҳатмӣ мебошад. имрӯз истеъмолкунанда дар хариди молу маҳсулоти хӯрокворӣ, полезӣ, сабзавоту меваҳо интихоби васеъ дорад. маҳсулот вобаста ба сифат арзиши гуногун дорад. фурӯшандаи меваҳои хушк ва донагиҳо ҳазрати ғайрат мегӯяд, барои таъмин шудани ҳуқуқи истеъмолкунанда тоҷирон дар баробари пешниҳоди молу маҳсулоти баландсифат бояд муоширати хуб ҳам дошта бошанд. ҳар як одаме ки бо тиҷорат сару кор дорад, вай дониста гирад ки кору асоси фаъолияти ӯ ба сифати маҳсулоти ӯ вобаста. харидор як крат ду крат ки омода рафтан мегирад дар тиҷорат, бо шумо хеле наздик мешавад эҳтиромаш, муносибаташ. ба ҳамон хотир моям кӯшиш мекунем ки хидмати шоиста барои харидор ба ҷо биёрем. битор харидори мо мешавад ки бо мо бовар мекунанд. мо бояд бовари ҳар як харидор ба ҷо биёрем. зикр намудан лозим аст ки соҳаи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон соҳаи бисёр ҷабҳа буда, татбиқи босамари он аз нигоҳи иҷтимоӣ ва иқтисодӣ барои кишвар ва аҳолӣ муҳим арзёбӣ гардида, сабти мазкур қариб ба ҳама сохторҳои давлатӣ алоқамандӣ дорад.
кормандони хадамоти зиддинисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе дар асоси нақша чорабиниҳои тасдиқшуда бо мақсади боз ҳам баланд бардоштани маърифати ҳуқуқию воқифии истеъмолкунандагон аз қонунгузории соҳаи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва ба ин васила беҳтар намудани сатҳу сифат ва бехатарии мол, кор ва хизматрасониҳо ба аҳолӣ бо паҳн намудани рекламаҳои иҷтимоӣ ва варақаҳои иттилоотӣ таҳти шиёри маърифати истеъмолкунанда корҳои таблиғотӣ доир намуданд. мақсади асосии баргузории чорабиниҳои мазкур ин пеш аз ҳама баланд бардоштани сатҳи маърифатнокӣ ва савияи дониши истеъмолкунандагони ҷиҳати ҳифзи ҳуқуқи онҳо мавриди хариди мол ва пешниҳоди кору хизматҳо ба ҳисоб меравад. аз ин роҳ татбиқи чорабиниҳои ба нақша гирифта шудаи хадамоти зиддинисорӣ оид ба таҷлили рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон иқдоми судманд дар ин ҷода хоҳад шуд ки бо роҳи баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии ҳуқуқи истеъмолкунандагон ҷиҳати пешгирии воридот ва фурӯши молии дорои сифати номатлуб мусоидат намоянд. татбиқи назарраси қонунгузорӣ дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон пеш аз ҳама ба сатҳи дониш ва маърифатнокии ҷомеа вобастагӣ дорад, зеро дар самти хариду фурӯш ва пешниҳоди кору иҷрои хизматрасониҳо баланд бардоштани маърифати истеъмолӣ лозим ва муҳим мебошад. таҷлили рӯзи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон дар зеҳну тафаккури мо андешаи бархурдор будан аз ҳуқуқҳои худ ба ҳайси харидор ва огоҳ будан аз ҳуқуқҳои фурӯшандаро бедор мекунад. қайд намудан лозим аст ки масъалаҳои вобаста ба ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ҳанӯз дар асрҳои 18 то миллиёд дар қонунгузории Хаммурапи инъикос гардида, дар ҷаҳони муосир аввалин маротиба соли 1962 аз ҷониби собиқ президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷон Кеннеди зимни баромад дар Конгресс ироа гардид. дар ин робита тибқи резолюсияи Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид аз 9 апрели соли 1985 15 март ҳамчун рӯзи истеъмолкунандагон ба тақвими байналмилалии санадҳои ҷашнӣ ворид гардид. вобаста ба ин 25 ноябри соли 2011 шӯрои машваратӣ оид ба ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагони иттиҳоди давлатҳои мустақил қарор қабул намуд ки давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил низ 15 мартро ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон дар сатҳи баланд ҷашн гиранд. рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда мешавад. хадамоти зиддинисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун мақоми ваколатдор дар самти татбиқи сиёсати давлатӣ дар соҳаи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон вобаста ба таҷлили санаи мазкур дар ҳамбастагӣ бо дигар мақомоти давлатӣ дар самти ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон барои тақвият бахшидани сатҳи маърифатнокии истеъмолкунандагон ва фаҳмондадиҳии муқаррароти санадҳои меъёрии ҳуқуқии соҳа тадбирҳои муштаракро роҳандозӣ намуда истодааст. пешниҳод кардани чиптаи хазинадорӣ ба муштарӣ муқаррароти қонунгузорӣ ва қоидаи савдо ба шумор меравад. аммо фурӯшандаҳои бозори меҳргон мегӯянд ҳангоми харидории маҳсулот аз бозор хеле кам ҳолатҳое мешавад ки харидор аз фурӯшанда чипта бипурсад, вале бахтиёр бурие фурӯшандаи маҳсулоти гӯштӣ мегӯяд дар сурати пурсидани муштарӣ онҳо метавонанд чиптаи хазинадориро пешниҳод намоянд. این محصولات ما ای نظارت دکترای سانیتاری میگذاره همه روزه سرتیفیکات ما ماندگی و همین اصلاح معین دکترای بایتاری هر روز چند مرتبه گذشته با نگاه میکنن. давоми соли 2022 аз ҷониби хадамоти зиддинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба таҷлили рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон зери шиори баланд бардоштани маърифатнокии истеъмолкунанда нақшаи чорабиниҳо таҳия ва тасдиқ гардид ва то ба имрӯз дар ҳудуди шаҳри Душанбе аз ҷониби шуъбаи хадамоти зиддинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе бо ҷалби мутахассисони соҳаи маориф, тандурустӣ, нақлиёт, бозорҳо, марказҳои савдо ва хӯроки умумӣ ва дигар соҳаҳои алоқаманд чорабиниҳои маърифатию фаҳмондадиҳиро гузаронид. маҳсулоти ниёзи аввалие ки дар бозор ба фурӯш гузошта шуданд аз ташхиси озмоишгоҳ гузашта бо хулосаи санҷишии озмоишгоҳ таъмин карда мешавад. аз ҳама шаҳрвандон эҳтиромон хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми харидории мол хулосаи санҷишӣ бехатарии маҳсулотро аз соҳибкорон пурсон шавад. чӣ аз тарафи кумитаи бехатарии озуқоварӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар чӣ аз тарафи маъмурияти бозор
нисбати ҳама соҳибкорон ҳама рӯза нисбати сару либос фаъолияти корӣ сифати бехатарии маҳсулот маслиҳатҳои муфид дода мешавад ва назорати ҷиддӣ бурда мешавад. имрӯз мақомоти соҳавӣ аз ҷумла агентии тоҷикстандард кумитаи бехатарии амнияти озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бонки миллии ҷумҳурии тоҷикистон мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо ва дигар мақомоти соҳаи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон тибқи ваколати худ риоя ва иҷрои қонунгузорӣ дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагонро дар самти бехатарии мол иҷрои кору хизматрасонӣ ва фаъолияти молиявӣ амалӣ менамоянд. айни замон мо барои харидории маҳсулот ба арзиши мувофиқ ба тавоноии худ интихоби васеъ дорем. фаровонии молу маҳсулот дар бозорҳо таъмин аст. дар қисматҳои алоҳидаи бозор ярмаркаҳои доимии фурӯши маҳсулоти ниёзи аввал амал мекунад ки нарх инҷо нисбатан арзонтар аст. این ярмарка چی خیلی دویمو عمل کننده؟ دویمو کننده همه روزه پیشنهاد سوکینون همه 55 سومونی پیشنهاد کرده. 63 سومون هم дар назди бозорҳои шаҳри душанбе аз ҷониби таъминкунандагон иттифоқи тоҷик матлубот ва агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ярмаркаҳои доимӣ амал мекунанд ки нархи маҳсулоти ниёзи аввал бо арзиши дастрас пешниҳоди харидорон мешавад. намояндагони хадамоти зиддиинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанбе дар идомаи корҳои фаҳмондадиҳии назоратӣ аз вазъи таъминоти маҳсулоти ниёзи аввал дар корхонаи воҳиди давлатии бозори саховат дидан намуданд. инҷо маҳсулот фаровон ва нархҳо дастрас буд. татбиқи чорабиниҳои ба нақша гирифтаи хадамоти зидди инҳисорӣ оид ба таҷлили рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон дар ин ҷода иқдоми судманд хоҳад шуд ки бо роҳи баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии ҳуқуқҳои истеъмолкунандагон ҷиҳати пешгирии воридот ва фурӯши моли дорои сифати номатлуб мусоидат менамояд. истеъмолкунанда ҳуқуқ дорад ки мисол дар бораи мол маълумоти лозимиро дарёфт кунад ҳангоми харидорӣ намудан. масалан тибқи талаботи моддаи 3 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳимояи истеъмолкунандагон дар он ҷо дарҷ гардидааст ки истеъмолкунанда ҳуқуқ дорад ба шаффоф дарёфт намудани нархи мол, яъне ки ҳамин насб намудани нарх дар борҷомаи молу маҳсулоте ки ба фурӯш гузошта шудааст ин низ ба хотири пешгирӣ аз поймолшавии ҳуқуқҳои истеъмолкунандагон равона гардидааст то ин ки ҳуқуқҳои истеъмолкунандагон поймол нашавад ва ба фиреби истеъмолкунандагон даст назананд. инчунин тибқи талаботи моддаи 8 қонуни мазкур фурӯши мол, иҷрои кор, хизматрасонӣ аз ҷумла моли воридотӣ бидуни маълумоти сертификати ҳатмӣ бо забонҳои давлатӣ ва ё русӣ, инчунин бидуни маълумоти алифбои рақамӣ ва хатҳои рамзӣ манъ аст фурӯши чунин молҳо. агар ҳуҷҷатҳои техникии мол, шиносномаи техникӣ, дастурамали истифода ва ғайра ба забони хориҷӣ тартиб дода шуда бошад, тарҷумаи он ба забони давлатӣ ва ё русӣ ҳатмист, вале ошкор мегардад ҳолатҳое ки ин муқаррарот дар муомилот риоя намешавад. дар баъзе ҳолатҳо мо ба борҷомаҳое рӯбарӯ мешавем ки бо ҳуруфҳои бисёр ҳарчанде ки бо забони тоҷикӣ навишта шуда бошад ҳам бисёр бо ҳуруфҳои хурд навишта шудааст ки истеъмолкунанда ҳангоми харид аз сохт ва таркиби он маълумот дарёфт карда наметавонад бинобар сабаби бисёр хурд навишта шудани онҳо. аз ин лиҳоз шуъба ҷиҳати бартараф намудани чунин камбудиҳо мунтазам бо соҳибкорон ва фурӯшандагон дар бозорҳои шаҳри душанбе, нуқтаҳои савдо мунтазам корҳои фаҳмондадиҳӣ ба роҳ монда ҷиҳати роҳ надодан ба поймолшавии ҳуқуқҳои истеъмолкунандагон корҳои назаррас анҷом дода истодаанд.
мутобиқи талаботи моддаи 18 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи савдо ва хизматрасонии маишӣ аз 19 марти соли 2013 таҳти рақами 943 кормандоне ки бевосита ба истеъмолкунандагон хизмат мерасонанд бояд дар сатҳи на камтар аз курси таҳсилоти бо ҳуҷҷати дахлдор тасдиқшуда тайёрии касбӣ дошта бошанд. мақоми зидди инҳисорӣ ҳуқуқ дорад дар ҳолатҳои ошкор гардидани вайронкуниҳои ҳуқуқи истеъмолкунандагон барои ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ба суд муроҷиат намояд. дар давоми соли 2021 ба шуъба тариқи хаттӣ танҳо тариқи хаттӣ 10 адад муроҷиатҳои шаҳрвандон ворид гардидааст ки ҳамаи онҳо саривақт ва пурра ба истеъмолкунандагон ҷавоб гардонида дода шуда ҳуқуқҳои онҳо ҳифз карда шудааст. иловатан кормандони шуъба дар якҷоягӣ бо дигар сохторҳои ваколатдор дар бозорҳои шаҳри Душанбе, нуқтаҳои савдо мониторинг доир намуда дар як чанд ҳолатҳо камбудиҳое ки ошкор гардидааст, масалан дар соли 2021 барои риоя накардани қоидаҳои савдо ва поймол гардидани ҳуқуқи истеъмолкунандагон нисбати 22 нафар соҳибкор санадҳо тартиб дода шуда ҷиҳати чораандешӣ ба сохторҳои ваколатдор ирсол карда шудааст. назорати босамари таъмини сифат, бехатарии мол, кор ва хизматрасониҳо омили асосии рушди босуботи иқтисодиёти мамлакат ва тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ мебошад. маводи хӯрокворӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон бастабандӣ ё дар қутиҳо ҷойгир карда шуда бояд дорои маълумоти маҳалли истеҳсоли он бошад. мутахассисон мегӯянд, дар баъзан мавридҳо мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки дар тамға коғазҳо ё ҳуҷҷатҳои техникии маҳсулоти озуқаворӣ ва ё ғайри озуқаворӣ маълумоти лозимӣ дарҷ карда намешавад. ҳолати мазкур талаботи моддаи 8 ва 9 қонунгузорӣ дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагонро вайрон намуда, инчунин боиси ба иштибоҳ даровардани истеъмолкунандагон, поймол гардидани ҳуқуқҳо, расидани зарар ба саломатӣ ва манфиати истеъмолкунандагон оварда мерасонад. дар ин замина тавсияи мутахассисони хадамоти зиддиинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба истеъмолкунандагон ин пурсидани сертификати маҳсулот ва аҳамият додан ба сифати молу хизматрасонӣ мебошад. ба фурӯшандагон чунин тавсия додани ҳастам ки ҳангоми дарёфт намудани мол барои фурӯш ба истеъмолкунандагони ниҳоӣ аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки аввалан сертификати мутобиқатӣ ҳамун моле ки дарёфт мекунанд барои фурӯш ҳатман дарёфт кунанд ва тибқи тавсияҳое ки дар борҷомаи молу маҳсулотҳо навишта шудааст нигоҳдори молу маҳсулотҳоро риоя намоянд ва аз истеъмолкунандагон низ хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми харидани молу маҳсулот ҳатман ба таркиб, сохт, тарзи истеъмоли онҳо ҳатман таваҷҷӯҳ бидиҳанд, то ин ки ба поймолшавии ҳуқуқҳои худашон роҳ надиҳанд. дар сурати ба чунин ҳолатҳо дучор шудан ва аз ҷониби фурӯшанда риоя нагардидани чунин талаботҳо, истеъмолкунандагон метавонанд тариқи телефонҳои боварии шуъбаи хадамоти зиддиинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва тариқ ба рақамҳои 221 45 28 221 45 29 ва рақами кӯтоҳ карда шудаи дастгоҳи марказии хадамоти зиддиинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 21 21 занг зада муроҷиат намоянд. кормандони хадамоти зиддиинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе барои дар амал ҷорӣ намудани қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурӣ оид ба ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ҳамеша талош намуда, риоя гаштани ҳуқуқҳои истеъмолкунандаро зери назорати худ қарор доданд. бояд ҳар нафар пеш аз харидани мол ба сифат ва муҳлати истеъмолаш диққати махсус бидиҳад. мутахассисон мегӯянд, ҳам фурӯшанда ва ҳам харидор бояд аз мавҷудияти қонуни ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон бохабар бошанд, чунки ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунанда рисолати муҳим аст.